Ассалому алейкум. Вақте боғда дарахту ҳосилда мебиянд, байни ҳамон навъҳои меваҳода ҳамин хел дарахтое пайдо мешавад, ки вай навъҳо мода маъқул нест. Чӣ хел? Масалан, мо ҳозир пеши себе истодагем. Ҳамин намуди себ боғи мода мумкин 3-4 ҷо боша. Ҳамин нав чӣ хел нави себ аст? Яъне вақте ки ҳамин себ мепаза, ҳамин шакли ҳамин себ вақти сурх шуданда ҳам мулоим мешавад, сиёҳ мешавад, яъне ҳамин намуд себ мода маъқул нест. Мо чӣ кор бояд кунем? Инҷа шарт нест ки ҳар як ҳамин себа мо мана ин себ ҳозир 7 сола шудагиай. Шарт нест ки ина мо ай фарз кардем ай реша бурем ҷои инда дига дарахт шинонем. Мо мана имрӯз 3 март мо чӣ кор мекунем? Ҳамин ҷо ҳозир мо имконият дорем пайванди намуди искана пайванд мегӯям. Ҳамин намуда, яъне як намудои пайванд зиёдай, як намудае ки қариб ки ҳама дар дастрас, яъне ҳама ҳамин намуда мумкин фаҳманд, донанд. Ана барои ҳамин мо ҳамин намуди пайванда мегузаронем. Хоб чӣ кор мекунем барои ман ҳамин навдо ҳозир ман чӣ кор кардем? Инҷа ҳозир ҳамин навда мо ман ҳаминҷа буридем. Мана ҷое ки навдое ки мо бояд пайванд мекунем, ҳаминҷаро буридем. Ана ҳамин навдода мо пайванд мегузаронем. Мана мондагӣ боқӣ монда ҳамин навдое ки тараф мондагӣ ҳамин шакл қати мебурем. Барои ин кадом навдоро интихоб кардан дар кор? Мана ҳамин навдое ки 1 сола 2 сола навда боша хубтарай. Мана нисбат ба ин навдае ки солиш калонтарай, мана калон омадагӣ, мана боло рафтагӣ навдаи 1 сола ё 2 сола боша, агар мана ин хубтарай, тозаай, мана пӯстуш тозаай. Мана иншам ҳамин хел. Мана ин навда омадагӣ инҷа, инҷа мана навдае ки боло рафтагӣ буд, мо ина буридем. Мана ин навдае ки охирон навдае кишидагиай, мумкин 2 сола боша ё 2 сола боша, ҳамида мо пайванд мекунем. Инам ҳамин хел. Мана ҳамин навда вақте ки ҳамин хел калон омадагиай, мо инҷа буридем. Мана навдаи боло мерафтагиро буридем. Ин тараф омадагиро мана ин навдаи 1 солае. Ана ҳамин 1 солада мо мекунем. Инда мешава иношта. Лекин инода бо хубтар мешава, барои ки тез ҳам мегира, пӯсти тоза мегира. Мана ҳамин шакл қати ҳозир мо мебурем, ҳамина пайванда мегузаронем. Мана мо қаламча барои пайванд кардана гирифтем, яъне ҳамон намуди дарахти мевае ки мода маъқулай, ай ҳамон намуда мо мегирем. Мана ҳамин қаламча, мана ҳамин хел ай ду тараф, мана ҳамин хел мо тоза мекунем. Мана ҳамин хел ай ду тараф мана ҳамин хел мегирем. Баъд ҳамин нӯк ҷое ки болоай, мана ҳамин қисми болоида камтар краска ё пластилин як чӣ мекунем, ки барои ягон намуди касалӣ вай нашава. Мана ҳамин хел вақти тоза кардем мо, ана акун чӣ кор мекунем? Мана навдае ки мо тайёр карда гирем, мана ҳозирҷа кардем. Мана ҳамин навда, мана ҳамин навдара ай байн ҳамин хел мо вай кардем, кафондем. Мана ҳамин хел кундаи ҳамин ки мо пайванд мекунем. Хуб, мана бо чӣ кор кардем? Мо ҳамин қаламчое ки мо гирифтем, ҳамин ҳар якта ҳамида мо ба ай сабабе ки ҳамин яъне ҳамин кундаҳо калонтарай, ғафстарай. Мана ҳамин хел навдо, мана инҷа навдои ғафстарай, навдое мекунем. Ҳамина мо дута қаламчаро мемонем. Якта қаламчае ки ғафстарша, ин тараф қаламчаи бориктара мондем. Ана ки инҷа асос чиро ба назар гирифтан дар кор? Инҷа вақте ки мо мемонем, мана ҳамин ҷои мана ҳамин тез кардагирем, мана тайёр кардагира, вақте ки мо ҳамина мемонем, ана ҳамин бояд пӯст ба пӯсти ҳамин бия, ҳамин пӯст ба пӯсти ҳамин як хел бия. Яъне ҳамин нагзара. Мана ҳамин хел вақте ки чилик ҳамин хел карданда, баъде ки мо мондем дар ҳамин ҷои кафондагӣ, ҳамин қаламчавона мондем. Мана агар чилик қати ҳамин хел кунем, мана ҳамин хел ҳавор шидагиай. Мана на берун медурояд ҳамин қаламчаи мо, на дурун. Яъне асос чиро ба назар гирифтан дар кор, ки ҳамин пӯст ба пӯст, яъне як хел биёяд. Ана ин қадр нозукӣ дора инҷа пайванди мо. Ана баъди ина мондан мо ҳаминҷа чӣ кор кардем? Мо ҳаминҷада мана ҳамин агар боша хок, сафед хока оқат, яъне лой, ҳамин лой якҷоя карда ҳаминҷа мешакем. Ин ба кадом мақсад? Ин барои ки он ҷое ки мо буридем, ҳаминҷа мана ҳамин ҷои вай бояд ҳаво надурояд. Вақте ки борон мезанад, борон надурояд, об надурояд, ҳаминҷа бояд маҳкам бошад, яъне ҳаво нагзарад. Ана ҳамин корро мо мекунем. Баъди ин накардем, ай болои ҳамин лое ки мо ғафс ҳаминҷа мекунем. Баъд килонка, мана ҳамин килонкаро вақте мепечонем мо ҳамин хеле, ай болои вай ягон сим ё банд қати мебандем. Тамом. Мана ҳамин қати
пайванди мо ба анҷом мерасад. Мана соат ҳозир 2 нисфи рӯзӣ мо пайванда тамом кардем. Манам себе гуфтем, себи 7-солада мо пайванд он намуди себҳое ки дар ҳамин боғи мо ҳаст, яъне мо медонем чӣ хелай қаламчи ҳавайёро гирифта мо ҳамун намуди пайванди искана пайванда мо гузарондем. Инҷа ҳозир ман як сири дигари ҳамин пайванда ман гап мезанам ки барои ҳама намуди пайванд ин дахл дорад, яъне кадом вақти муҳлати рӯз беҳтарин рӯз аст, беҳтарин вақт аст. Барои пайванд кардан беҳтарин вақте ки пайванда мо гузаронем ин сар карда аз соати 12 то 4 аст, то 4 рӯзона. Мана агар ҳамин вақта мо агар пайванда гузаронем, ин нисбат ба он вақте ки яъне саҳар баъд бегаҳ мо пайванда мегузаронем, пайванди мо хубтар мегирад. Барои чӣ? Барои он ки дар ҳамин муҳлат яъне фаъолияти биологии дарахт бисёр баланд аст, барои ҳамин пайванди мо мегирад. Баъд мо чӣ кор кардем? Ман ҳаминҷо ҳозир мо 5 намуди себа мо пайванд кардем. Ҳамун себое ки мо дар боғмон ҳаст медонем чӣ хел навои хуб аст, ҳамуна манам пайванда гузарондем. Баъд манам хел нишона гузоштем. Манам чӯча мондем инҷа 1 бошам, хел 2 3 4, ман инҷа 5 та чӯча манам хел мондем. Баъд ҳамина мо телефонда сабт кардем ки мана таҳти рақами мисол ҳамин якум вай будагӣ кадом намуди себаи дуюм. Баъд ҳамин намудои себое ки мо пайванд кардем, муҳлати пухтани ҳамин себое ҳам ҳар хел аст, яъне дар як вақт намепазанд. Сар карда ҳамин аввали баҳор сар карда то ин тараф мана семеренка, баъд себи мана голден, ино бод тирамода мепазанд. Хулоса мана агар ҳамин хел дарахтое ки ҳосилда омадагианд, баъд намуди ҳамун нави ҳамун мева вақте маъқул нест, мо ба ҷои он ки ҳамин дарахта бурида айнав ниҳол шинонем, хубтар ҳамин ки ҳамин навдои ҳамин вайда ҳамун дарахта пайванда гузаронем беҳтар аст. Боқӣ дар амони худованд бошед.